дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвез ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Асозода Нуралӣ ба собиқадорони меҳнат, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни давлатӣ, кормандони соҳаи маорифу тандурустӣ, фарҳанг, ҷавонон ва соҳибкорону фаъолони ҷамъиятӣ мукофотҳои давлатӣ ва ифтихорномаҳо сипоснома супориданд. дар ибтидо раиси шаҳр доир ба дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ суханронӣ намуда иброз дошт, ки шаҳри Турсунзода низ дар ин давра ҳамчун шаҳри дӯстиву бародарӣ ва саноативу кишоварзӣ тараққӣ намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. баъдан маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ ва ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода сурат гирифт. ба ифтихори ҷашн 1 нафар бо ордени шараф дараҷаи дуюм ва 13 нафар бо медали хизмати шоиста, 1 нафар бо ифтихорномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, 10 нафар бо нишони алочии ифтихори маориф ва илми Тоҷикистон, 14 нафар бо нишони алочии маориф ва илми Тоҷикистон, 4 нафар бо нишони алочии фарҳанги Тоҷикистон, 2 нафар бо сипосномаи Кумитаи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва зиёда аз 500 нафар бо ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода қадрдонӣ шуданд.